ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Президенти ташкилоти OpenFC Александр Гурьянов гуфт ки ҳамаи корро мекунад то ин ки рӯзи 6 ноябр муҳорибаи Анис Ёқубовро бо чемпиони ташкилоти худ Сергей Шишкин барои камарбанди вазни 61 кг ташкил кунад. ма Анис Ёқубовро дар ташкилоти худ дар муҳориба зидди Сергей Шишкин дидан мехостум, гуфтааст Гурьянов. Дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? Шахсан ма дидан мехостум, чунки Анис ғолиб шуда чемпион шуда метавонад ва боз як камарбанди дигари ин ташкилот аз Тоҷикистон шуда метавонад. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангори вазни ним сабук UFC Жан Силва боварӣ дорад ки рақиби худ Диего Лопесро ба нокаут равон мекунад. ин нокаути шом мешавад ва шояд ҳатто нокаути сол шавад. Ба ин суханони ман бовар кунед. Фарқ надорад ки чӣ гуна ӯ нокаут мешавад. Ба хоб меравад, меафтад ё ин ки зарбаи сахти маро ҳис карда дигар ҷангро идома дода наметавонад. Фарқ надорад ки чӣ гуна, чунки баъди ин ҷанг қадами навбатии ман муҳориба барои камарбанд мешавад ва ман чемпиони UFC мешавам, гуфтааст Силва. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Жан Силва ва Диего Лопес аллакай шаби 13 ба 14 сентябр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. довталаб барои камарбанди вазни нимёнаи UFC Ислам Махачев оиди чемпион Ҷек Делла Маддалена ва оиди муҳориба зидди ӯ фикрҳои худро баён кард. омодагиҳо хуб рафта истоданд. Мо нав оғоз кардем. Чӣ гуна ки пештар гуфта будум, мо аллакай 3 ҳафта лагери тамринӣ гузаронидем ва боз баргаштем. Албатта ки Ҷек дар баъзе мавқеъҳо хатарнок аст. Агар ки одам дар ягон вазн чемпион бошад, махсусан дар ташкилоти UFC, пас муҳориба зидди ӯ муҳорибаи осон нахоҳад шуд. Ман барои ин муҳориба максималӣ омода мешавам. Фикр мекунам ки дар мобайнҳои моҳи ноябр дар формаи хуб қарор мегирам, гуфтааст Махачев. Хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвони байни чемпион Ҷек Делла Маддалена ва довталаб Ислам Махачев рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Ва чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Махачев рақибро ҷиддӣ қабул кардааст ва барои муҳориба зидди ӯ ҷиддӣ омода шуда истодааст. роҳбари UFC Дана Вайт эълон кард ки ҷангварони UFC худашон пулҳои коркардаашонро пинҳон медоранд. мо ба ягон ҷангвар гуфтагӣ нестем ки маълумотро пинҳон доред. онҳо метавонанд ки нишаста интервю диҳанд ва ба пуррагӣ ҷавоб диҳанд ки чӣ қадар пул кор мекунанд ва чӣ қадар пул ба онҳо додаанд. онҳо ин чизро гуфтан намехоҳанд, чунки намехоҳанд ки шумо ин чизро фаҳмед ки чӣ қадар пул онҳо кор мекунанд. вақте ки одамон мефаҳманд ки чӣ қадар пул шумо кор мекунед, ин чиз зиндагии шуморо мушкилтар мекунад, чунки бисёриҳо нишаста интизор мешаванд ки шумо ба онҳо пул диҳед. вақте мефаҳманд ки шумо миллион долларҳо кор мекунед, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, албатта ҷангварони машҳур чемпионҳо пули калон кор мекунанд, лекин ҳамчунин бисёри ҷангварон дар оғози карьерашон дар UFC кам пул кор мекунанд ки ҳатто барои сарф кардан дар омодагиҳо намерасад. аз ҳамин сабаб бисёри ҷангварони UFC нақши одами бадро ба худ мегиранд ва ҳар гуна шоу трешток ташкил мекунанд то ин ки пули калонтар кор кунанд. ана баъзе дигари ҷангваро бошанд бо ғалабаҳои дурахшони худ таваҷҷӯҳи мухлисонро ҷалб мекунанд ва ҳамин гуна ташкилот ба онҳо маблағи калонтар медиҳад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.